салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи мо ҷадид про. дар видеои имрӯза чӣ гуна тайёр кардани ана ҳамин гуна видеоро нишон медиҳем. барои тайёр кардани ин видео, чун ҳар вақта истифода мебарем аз программаи KineMaster, новый проект пахш мекунем 16 мултимедиа пахш мекунем ва аз папкаи фон ранги сиёҳро интихоб карда давомнокиашро 10 сония мекунем. баъдан слой пахш карда тексти заруриямонро менависем. баъди навистани тексти худ размерашро калон карда рангашро сабз интихоб мекунем. барои тексти худ ягон намуд шрифт интихоб карда размерашро боз ҳам калонтар мекунем. барои зебо пайдошавии текстамон аз настройкаи аниматсия сдвиг вправоро интихоб карда дар поён суръаташро ба 2 меорем. ҳамин гуна нишондодҳоро барои нестшавии текстамон аз настройкаи без аниматсия қабул мекунем. давомнокии текстро ҳам ба 10 сония меорем. аз тексти аввал 1 сония гузошта тексти дуюмро ҳам менависем. настройкаҳоеро ки дар тексти аввал қабул карда будем, дар тексти дуюм ҳам ҳамон настройкаҳоро мегузорем. баъди он ки ҳамаи настройкаҳоро ба тексти дуюм ҳам қабул кардем, видеои худро сахранид мекунем. баъди сахранид кардани видеои худ аз нав ба программаи KineMaster даромада нови проект пахш мекунем 16:0. аз папкаи мултимедиа видеои ба худ маъқулро интихоб мекунем. баъди интихоби видео слой пахш мекунем ва аз папкаи мултимедиа тексти пештар сахранид кардаи худро интихоб мекунем. размерашро бошад ба размери видеои худ мекунем. барои он ки навори дар зери ҳарфҳо буда намоён шавад, дар болои слои текст як маротиба зер карда ва настройкаи световой ключро фаъол мекунем. ва чӣ хеле ки мебинем видеои мо қариб ки тайёр шудааст. давомнокии видеои худро баробар мекунем ба давомнокии текстамон.
موسیقی دلخواه را برای ویدیو خود انتخاب میکنیم. دوستان عزیز، شبکه جدید پرو بود. طول چند دقیقه با شما. اگر ویدیو با شما محبوب شده باشد لایک کنید، لطفاً به کانال ما ابونه شوید و باقی در پناه خدا باشید.